Ассалому алайкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф. Даст ҳурӯб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз рӯзи якшанбе ва мо омадем мошин музои Душанбе, беҳтарин мошинои дар ин навор. Ҳама каса лайкура бизанен. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шав, то аз нарх наво ҳама рӯза бохабар шавем, бародарҷону. Ва дар магазини Автолайф акция барои подписчикоро ҳамешагӣ ҳаст. Тамоми маркаи чехолу пулӣ ки овардагим, доставка барои шуморо бепулай. Ватсап да менависонем, мо каталога равон мекунем, мебинем, баъд доставкаш мекунем, мерава. Саломат бошем, вақтона намегирам. Иншолло, ҳама рӯза кӯшиш мекунем, ки видеои нав ба нав барои шуморо пешкаш бигардонем. Мегзарем ба тамошои видео. Марамад, мухлисои сечка, инам барои шумо, ай бародарҷоно. Солош 98, дидем, цвет сиях нест, хеле цвети необычный цветай, тёмно-синий бигем да. Хуб, як чор панҷ моҳи дигар ҳуҷҷат, тонировка дорад, чор баллона, дискора диден, чӣ хел зура. Объёми 2,4 қатия, бародарҷоно, газу бензина. Тамошо кунед, ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. Касои да маъқул мешавад, номеро ака ҳастай, иншолло, ки муомилаи нағз мекунад. Ина дидем мошинчара, салонуш, иҷа баллони газаш. Хуб, запаска, домкрат, ключ пулюч ҳама чиз дора. 2,4, як мотори зури зура. Сечкара ма ду болош ҳайкник созайдан. Хоб, пробег 212 000. Так, дута дари пеш электропакет, яна асер дора, кондиционер, ях, сиденикошам ҳолатш хушрӯ. Объёми 2,4. Як пешам бубинеш, бародарҷон. Бибин. 74 та 75 000 муомила дора. Номрои бародарам мемонем, занг мезанем. Иншолло, ки хайбо барои шумо бештар маълум метавад. 918 62 89 87. Дидина, занг бизанед, иншолло, ки муомилаи нағз мекунам. И Зефирам ахтай кадом солай? 2004, як гаштаю, як гашти хабарға. Асоидаки на Зефира дар кӯраи бародарҷони шам ами якай занг бизанед, иншолло, ки муомилаи нағз мекунам. Чордаруш электропакет, сиденико шоядин опсиудааст, сиденикои хеле спортивный, ҳафт ҷои нишаст. Ина чанд гуфтеси, ака? 77-та. Хоб, 77-та 918 62 89 87 занг бизанед, бародарҷон. Аз сечкаша кадомш ки маъқул шуда, иншолло, ки муомилаи нағз мекунам. Хеле бухтон дем мошин чора. Ина Зефира, инаш бошад сечка. Марамат, ина, бародарҷоно, Кемри 4, солош 2014. Хуб, аби мотор дувними гибрид ай, бародарҷоно, неки комплектатсияшам зури бояд, ду тарафа сидельнико, лифт. Так, кожаный салона, гарем бахшу тайёриш кардиян. Ана растаможка дора, ҳуҷҷат дора, утилизация дора. Так, тонировкаш, оинои қафош неки мегӯяд, тамом шудагия. Тамошо кунед, касои да маъқул мешавад, номеро кара мемонам, занг бизанед, хайр, маълумоти бештара бо барои шумо раметаҳам. Марамат, як бор ина салонша тамошо кунед. I was born alone, I die alone. I be in the zone, bitches won't leave me alone. Дидем Now that салонша. my money long. Since a little nigga, I've been on my own. Так, кожаный салон, ду тарафа лифт, пробегиш 137 000. Хуб, старт-стоп, расходшам гарин экономичный. Ана. Монитор Android, задний камера, кондиционер, яхча. Ана тараф ҳам инаш. Бибин. Нақша, бародарҷоно, 165 ҳазор мега. Харидори конкрет набоша, иншолло бои бародар муомилаи нағз мекунад. Кожош агар хафоам бинем, ку салафанзаги кожошам пойдага. Чанд шид, ака? 165. Чандум сола? 14. Хоб, 918 14 06 08 номерои соҳиби мошина, бародарҷоно, занг мезан, иншолло ки бо муомилаи нағз мекунам. Хай, бо ин ахтонги мошинча расходча мекономичный, дувними гибриде. Як бор VIN-код ша мемонам барои проверка. VIN-код, VIN-кодш неҷа, VIN-код ша, бародарҷон. Мақсад ки бисёри бародаро ки VIN-кодошон ҳамон проверка мекунем, марамат ҳам ҳам хотир. Марамат ина, бародарҷоно, авантиҳои соли 2009, объём мотор 1,6, гарини мошинчӯи бигем хадавия дар хинон, бензини холия, ҳуҷҷат, утилизация ҳама наврота дора. Мега, вагоная мошинча тоза, ина чор баллони нав, ина дискошаинен. Хоб, 85 ҳазор. Харидори конкрет набоша, иншолло ки бо муомилаи нағз мешава, бародарҷоно. Салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Ина. Касоида ки авантиёи инами соло дар кунем, барои сери салон будааст. Так, старт-стоп, калид ручной, мультирул, автомат, кондиционер, ях. Хоб, агар хафан бинеш, бозор ягон нарх кард? 76 кардам. 76 ҳазоруш карда надода шака. Номера кара мемонам, занг бизан, иншолло ки хай бо муомилаи нағз мекунам. Ана хай, бо ин ахтон мошинчара ягон камоби надорад, наружный, дарунаш ягон вай надорад. Хоб, 4 0 42 224 номерои соҳиби мошин, бародарҷоно. Марамат ина Опел меген, Опел, бародарҷоно, ма ина таги навес омадем, ҷои Опелое ки мақсад тозаи тозоша бигем да, солҳои 96, 97, 98 ҳамашо яхшу ба навор мегирем, бародарҷоно, тамошо кунем. Фикртонро дар комментария бинависонем, ки меарзанд ё ин ки нея. Мақсад, тамошо кунем. Як хатчбек айнами свеч сар мекунем, солуш 98 тай мегай бародар. Мабинем, ана солуш 98. Хай, дискои простой, калпак қатия, чор баллони нав. Ина салонаш. Ҳамаш салафан задагӣ, ки 255 ҳазор пробег дора. Хай, механика, мисол, магнитофон, ина динам поли дора, кондиционер дора. Так, роз агар пеш мерим, пешам бинем, бародарҷон. Ина чашкиёша бинем, чашкиёш хай соз будане ки. Ин агар тараф ҳам бинеш. Хоб, газон дошта. 48 ҳазор уфтеса. Нархш, бародарҷоно, 48 ҳазор. Хоб, ин агар тараф ҳам бинем. Мақсад, касои да маъқул меша, номерои акара ман мемонам, занг мезанем, иншолло ки бо муомила мекунам. Ай хатчбек цвети миндаль. Марамат мехонем, набо дига шава, бародарҷоно. Иш солуш 90 чанд боша, 96, 97 ба фикрам. Оз наҷа мебинем, ки солш чанда. Так, солш 97. Встреча хайхтон дидем. Як шаши простой. Нема. 47 000 сомонӣ. Пробег 191 000. Хоб, сиденье киш камтар безеб шидаги буда, тар шафёдирдагӣ. Хай, магнитофон дора, динамик, свеча хайхро мидем. Ин тараф дарш чота. Хай, баъд чашкиҳои қафошона мебинем, бародарҷон, ҳангоми харид кард ё чӣ ҳам чор чашкӣ дора, тамом дига. Хай, На. Хоб, 47 000 сомонӣ мегаиша, бародарҷоно. Муомила дора, мега, ки нархҳои мега, ки рекламагишанд, мумкин ха ки муомила меша. Любой мисол мошинора 5000, 6000 қиматтар мемонанд, баъд мега, бу хай савдо мекунем да, бародарҷоно. Инаи аста, инаин 96 ба фикрам солш, инаи солш 96. Светош фарқ мекунад, яки диска қатӣ будааст, чи простой нест.